Хай, бигӣ, заказ ка. Дӯстон азиз, ба шумо ҳам тавсия метаҳем, ки ранги мо аз хона набаромада. Ба ватсапи авиакассаи Шаҳнозо занг бизанед, билетҳои арзон ва ва боваринок аст. Мардак, дар пар опо ҳамаро маҳкам кардӣ, диди хонаро охи? Ҳамаро маҳкам кардам. Сумкат мука дар дри мошин мондӣ? Мондум, мондум. Мегум, гӯш ку, Манижа бону, Москва ҳамин ҳам бо ину бо бар бурдиса хинакай, мегум ки Дубай бирем, тамошо бирем. Акаму сюрприз даму Дубай буда? О. Э, мардак, бия ягон шаҳри дига бирем, аму Дубай дилма гирифта. Хай, ина дилит куҷо мекаша? Ина ту гав зан, ина мерем, билет мегирем, мерем. Мардак, о, и Дилшод омаду. Чӣ? Дилшод. Э, биё, шӯхӣ нака. Э, уна нигоҳ ку. Бача, е, бача, и рӯз чандум буд? Имрӯз 13-ҳум. Вай рӯзи 10-ум рафта буд ку. Албат, мумкин депортиш кардиан, чӣ? Э, не, депорт кунан, усу мери. Е, ассалому алайкум, Саъди тағо, тағо, бо ма омадам. Хай, ёд кардам да, чӣ хелай, бо ҳами нону намак хӯрдаги одам чӣ хелай давида меояку. Э, бача, э. Ассалому алайкум, ака. Рости гап, тағоҷон, ассалому алайкум. Салому алайкум. Янга, чӣ хеле, саломатиён азай? Рости гап, ҳар фақат аэропорт мерафте, пешвоз мегирифте, барои ҳами асбобу анҷом микрад. Гуфтам ки ғам натим, худам ака хонаро дига медонам. Э, бача, ирӯз чандума? Ирӯз 13-ума охи, 10-ум да рафта будӣ. Ҳамин мери Тоҷикистон, почад ҳами мераса, бо обратно гашта меоӣ. О, хай, ака, чӣ хелай, бо ёд кардем, нону намактона хӯрдаги одам мера меоя. Е, бача, сол аз 12 ҳами мери меоӣ, мери меоӣ. Чӣ дар дорӣ дар ҳами хинукӣ? Э, Саъдӣ, бисёр саволш нате, ира зиндагӣ маҷбур кардагия, ки тез тез Россия меоя. Ҳамита? Не, янга, хато кардӣ, мара зиндагӣ маҷбур накардай, занак маҷбур кард. Гӯш кун, Манижа, иҷара Россия мегӯям, фаҳмидаси? Россия, эҳтиёт карда рафтан дар кор, фаҳмидӣ? Гӯш кун мара, Дилшод, ман фаҳмидим, иҷара Россия мегӯянд, тира Дилшоди каҷала, ҳами гапа 100 бор шуд мегӣ. Каҷела не, Дилшоди Китев, Китев. Ҳами гапҳоро гуфтам, Тоҷикистон дамон, фаҳмидӣ? Ман ба кадом маъне, ба кадом мақсад, ба кадом умед и гапатаро гуфтаистам, ки ҳами кӯчада рафтаистем, вақте ки мара мешиносанд дар кӯчаҳо, мақсад оврӯи мара нарезонида, ҳаво хунук, арӯсам хунук наганда. Шӯхӣ, рафтем. Ман, ака, ҳаму кида ҳайрон шудам да, ҳаму дугона дада, и дум бада медиди, охи, ҳами дида баровар, ҳаму ҷури мада любовь капидид, я любовь с первой, не, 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 урус гуфт ку, любовь с первой, не, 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 глаза гуфт ку. Гӯш кун мара, ӯ дугонаи ма ку гирги борондидай, ӯ хеле ҷурои тура ку 10 ташаку хокша мебеза. Э, не, эй, ҷурои ман хеле простой нест, ҳамаш пацанои хушрӯ, красавчика, диди, охи, ҳами дида баровар, ҳами дид, хушрӯ шид. Е, и беридай ку ҷури мо. Ой, ҷураи таърифи тихиш тоқа дар беринай ку, о, и сумкаш дар пеш шарай хона сир канан чи? И борондида гуфтӣ, мегум, барфа об кад чи? Бия, пурсим ша. Ассалому алайкум. Ҳозир я дақиқа бестак, ма бинам, меом. Чо кади, зикрло, чихе сос, ти настроение сос, корбо чо кади, дай берини сумкада дастат кани, ки кани, янга ку? Ҳозир биё, ма Тоҷикистон бирам, ма қити ту отдельно гав мезанам. Тоҷикистон мери? Чи ба отдельно, чи тинҷа, охи гав зан, ози ҳаминҷа отдельно миш гап ягон тинҷа. Ма айшоб то рӯза анами хинукида, анами қити сумка, анами ҷида эсодам. Э, бача, 21 бор ма туро занг задам, як борам трубката нигоҳ намекунӣ. Ай, трубка қати, хай, ҳаррӯз қати будем, коро серьёз набуд. Рости гап, ҳамун кафеда яда чӣ хӯрдем, қарздор шудем, ҳамун залог мондем. Хай, телефон рафт. Чи, гиҷо рафт? Ки гуфти, гиҷо чӣ кани, янга? Гуфти чӣ хели янга? Вай ҳами буромад, ҳами қоқ буромад, рафт, гуфт, ма қитити дига намесам, гуфт. Намесам, гуфт? Не. Ӯ ба намегӣ, ки бачи тағои ма дар иҷа хона дора, мошин дора, Лексус дора, инами посёлкара хонаша ҳама ҳавай сохтагиай. Ӯ нагуфти, таъриф накарди охи ба? Э, таъриф кардум. Ба чӣ шид? Ҳаму бачи тағои ма қити рафт.